ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Domti J. айни замон дар Зарафшон қарор дорем. аз ин тараф масҷиди Мехкалон ва 112 микрорайон мешавад. дар ин ҷо мактаби Ҳотампеве, аз ин тараф бозорча ва болотар мерем поликлиникаи 14 мешавад ва дарвозаи Душанбе, раҳи Душанбе Ҳисор. хонаи имрӯзамон тамошобинони гиромӣ дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. мана ҳамин бинои новостройкада. бисёре бад гап намезанем, рафтем. внутрини двори хона мебошад ва марҳамат, худи бинои истихоматӣ иборат аз 7 ошчона мебошад. бинои новостройка. хонаи имрӯзамон тамошобинони гиромӣ дар якум ошчонаш ҷойгир аст. мана ҳамин хона мебошад ва мана ҳамин дари подъезд. духонага бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар якум ошчонаи бинои новостройка бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҳуҷҷату шартнома. марҳамат, шурӯъ мекунем. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона яъне кухни, ҳоҷатхона ва ҳаммом. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. ин ҷо прихожаи дӯстони азиз, яъне ҷои пойафзолмонӣ. якум ҳуҷра истихоматӣ. чӣ хеле ки мебинед, хона таъмир дорад, бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҳаммом, хона бо барқ ва об таъмин аст. ҳоҷатхона. ва ин ҷо ошхона, яъне кухни. чӣ хеле ки пеш қайд кардем, хона бо барқ ва об таъмин аст. ҳозир фишори обро нишон медиҳем. чӣ хеле ки дидем, фишори об баланд аст. акнун мегзорем ба дуюм ҳуҷра. ва ин ҷо охирон, яъне дуюм ҳуҷра истихоматӣ. нархи хона бошад 330 000 сомонӣ. доллар ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. ватсап имо доранд. аз номи канали Domti J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. духонага бо масоҳати 54 метри квадратӣ бо таъмир ва бо чизу чорааш дар Зарафшон ҷойгир аст. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиш мебошад, аз ҷумла мактаб, садик, бозорча ва ғайра. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.